салом дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хубу саломат ҳастед. Хушомадед мегӯям ҳамаи шуморо ба канали худамон. Раҳмати калон бар рӯи дастгириятон. Имрӯз мо дар шаҳри Казан, дар меги Новосибирск кам будаи мудом, бо меги Казан омадем. Намедонам Новосибирск чизе ки мехост наёфт, бо инҷода биё шаҳри худамон рафта бинем гуфта омадем. Хеле ки шумо медонед ҳозир бисёр магазинҳо маҳкам шудааст. Магазинҳое ки буда тарафи Европа 3-4 магазине ки либос мехарид ва ё маҳкам. Ва як саволи шумо ҷавоб дода мебудам. Як намедонам хоҳар мешад ё ба мешад навиштааст ки духтари шумо бисёр эркача. Намедонам ки эркагиша ман надидам. Ҳар як фарзанд барои падару модараш ширин аст, вай аст, эрка аст. Вақте ки вай шуд возможност боша, мо рафта ягон чи мегирем. Хеле ки бага ки ман постоянно либос мехарам чи не, хеле нест аст. Баъд эркагии духтар ман намедонам чӣ хел эрка, ман медонам духтарои эрка чӣ хеланд, бисёр духтарҳоро медонам. Духтари ман обычный духтар аст. Ба саволи дигар буд ки барои чӣ духтари шумо фақат аз магазинҳо либос мехарад. Хай либос намедонам, ҳозир худатон медонед ки дар подростковый возраст ҳамин хелам ки ҳарчи мақбул нест, иша намехоҳам, то намехоҳам, барои ҳамон мо вай наметонем. Чизе ки худашта мақбул аст ҳамонро мегирад. Агар аз мо гирифта биёрем мақбул набошад, ҳамон хо мерад, аммо либос на вай мепӯшад, на чӣ мешавад, чӣ мегӯям, хай либос меистад. Барои ҳамо гаштусем. Як рӯз то бигара дар мега гаштем. Як дуч харидем. То охири видео ҳамроҳи мо бошед. Худованд куҷои бошед, саломат бошед. Лайкро фаромӯш накунед. Худо ҳофиз.
Thank you.